Marangi dinamikten mi bitti romadım bırak kevket Neki afsus qadri ishq xafoyi shay chodonat Monda ya yod nadigan donish baqa Kasra jelani batıl bromadan katimay da direkt binaysen. Ay sektörü soldu Copy kayfım reba салом алейкум тамошобинони азиз, ин аз барномаи Rap News бо шумо намундист. агар ки хоҳед 20 сомон кор кардан ба рақамҳои зери видео бида муроҷиат кунед, соҳиби 20 сомон мешавед. агар ки хоҳед моро дастгирӣ кардан лайка зер кунед. бо тавассути ҳамиёни мобилии Salampay шумо метавонед ба Тоҷикистон, Ӯзбекистон, Қирғизистон ва Озарбойҷон бефоиз пул равон кунед. барои ин Salampay-ро аз App Store ё ин ки Play Market ба телефонатон насб мекунед ва тугмачаи переводро зер карда маблағи лозимаро менависед. Salampay ба шумо қурби асъори баландро пешниҳод мекунад. баъдан ному насаби қабулкунандаро ва корташро насб мекунед. баъд аз он дар саҳифаи дигар ҳамаи маълумоти шиносномаи худро ва ҷои истиқомататонро насб мекунед. ин як бор карда мешавад. агар ки ҳамаи маълумоти пуркардатон дуруст бошад, пас шумо метавонед ба саҳифаи дигар гузашта ва маълумотҳои корти худро насб кунед. пас аз он шумо метавонед ба номи лозима ё ин ки ба корти лозима пулро равон кунед. маълумотҳое ки як бор дохил мекунед дар Salampay нигоҳ дошта мешавад ва барои бори дуввум маълумот пур кардан лозим нест. Salampay аввалин ҳамиёни мобилии ҳалол мебошад барои интиқоли пул ки фоиз намегираду шумо гунаҳгор намешавед. барои ҳамиёни Salampay-ро дастрас кардан аз ссилкаи комментария будагӣ метавонед истифода баред. Фавик снайпери сида чимчуқора парондаса абача чико кадесите баҳор шуда бояд бихонан вақти хондан шунай ту боши паронтестишона накабради кора. омадем инамиҷа накҳо дарахтҳоро задестан. ман я мусичаи намиёвам ки бизанам. 5-6 донаи дига сир бимондай. мусичаҳо киҷо ден? Прожектора назанида. сиван боша як треки нав хондак ва дишаи сторисиш кардак ки мо брат бениҳоят интизорем треки навта ва пресессия ки кай мебурори сиван кай мебурори треки навта ки ҳамин дишаи гӯш кунам полностью. далершо катинлон дамошини рафтесай ва текстҳои райдера хондасай ба наздики батл раҳем бача ба фикрам райдер тайёр дорад чи текстҳоша барои батл. Фред боша треки нав хондай гӯш мекунед трекша мегӯям хали герия када хондасай мегӯфта бошам задан ша герия кадасай баъд ҳамин трека запис кадай. эмва боша як треки нав хондай Тоҷикистон ба пеш гуфта ва бидроиша тема кадасай да ҳамин трекиш кайна борози мемонтона гӯш кунед кучи халидро мадай бита хайхама хасоз намефаҳмам бош ма бор гӯш кунед бисёртар мефаҳмед дар комментария фикрҳоятона бинависонед. Marangi dinamikten mi bitti romadım bırak kevket man mehunum rapçi betonum badavam мистер хекати зепер як треки мошини тайёр кардасиян гӯш кунед мадам ақл ҷурак трекшашон чоткаи баъд хондасиян адсинис кунед трекшона. биг боша хестай айховда духтараш дар бораи репи тоҷик нақл кардасай мега намеша 90% чум чӣ гапай 10% репа мега ҳамушам қариб нестай. ба фикри шумо биг фикраш дурустае ё не реп ҳаст ё нест? Да, чози короче бораи реперои Тоҷикистон нақл мекунам. 90%иш пусиян. Настаи ширеб мурдагие дахилон духтарон. вообще нести чи. А так-то чест мухлиси профессор эм шидай ва трекоша сторис кардасаю а профессор боша абрад набоврам сторис кардаку нависонда ки ҳар як касе ки трекои мара сторис мекунам ман ӯро дӯст медорам. ҳозир як темаи серьёзни шидаги ки ман рози хондам худам нафаҳмидам аки ман намедонистам ҳозир фаҳмидам худмам мейлм гуфта буд ки ман дига батл намекунам дар Тоҷикистон барои чӣ гапи чапи сагда ушам намедонам. короче мейлн иқлиб ки гуфта ки батл дар Тоҷикистон намекунам ина ҳозир бо ҳама да визив додиста ки кадоми желания батл дорад то 15 марта мақсад визивша қабул мекунам батл мекунам як ба як аки чӣ халиши ҷада мегинам мекунам яда меги мекунам абачат. Салом алейкум бародаро, созен хубе саломат ё хубай.
ҳаминҷа бародаро гуфтаистанд ки батл бибро пагодан барои батл бирои созай касера желани батл биромадан қатъимай дар директ бинависен батл мебироем ба ҳамин 15 марта раҳмат баро зверда треки не манталиана полни роз хуи жода сторис када мега ка гапот надорум тарифш кадесай на тури мошти мехона ин манталиана ин репер омада гарин мақулай зур мехона таҷмуха кати шаҳбоз дада як киночаи хали мини сериал кадан дар бораи одамои тентакот тамошо кунед хай бисёр корошон ростай мардум мами одамое ки дар берин бисёри хеле местан одамои бекор тентаки мекунанд ку дар бораи он омӯя короче карага вақти қатъи мухак бошӣ бояд тентак бошӣ агар тентак набошӣ чап нилуфар дерам шида боша бира хонатон кеш ҷавоб додак и гапа кеш мумкин ягон хел прикол када юмор када барои ралли гуфтак боша ки хай фикротон набош мо бинависонем агар нилуфар дерам шида боша ага биза бира хонатон Садволф боша як треки навурвард бо номи фея чоткаи бад хондагия ягон треки туёна бурорем барои ки акай фаруха кайфи рақсиш дода намедонад ба чи трек рақс кана ба чи суруд рақс кана баром реперо агар кадоми треки туёна буроред акай фарух сториси 20 сумтон мекуна ривер боша ахир раҳи роста гирифта ку кафеда дига намешнаву зал рафтаистай бачаҳако ҳамхалишаи шумора фақат зал брен иҷозат нишон додои зал рафта якум рӯзи зал шава баром қайқат тема кадисай раде но ой марсик треки нава хай сторис кади кай мебурориша ку бурориш гӯш кунем чи хали бошо шон МС кора сар кад хуш омади брат боба реп треки нав хондак трекиста ютуб каналаш бургандагия бидроин гӯш куненша бо ин оз як сториста камтарак дига бо хондагия живой ишамоз мемонтона гӯш кунену ва хушомадед бигеин шуна Неки афсус қадри ишқ ҳафоишай чодона тихшруи нату дон маэстро зодрӯз дошта ҳама касан медроем табрикш мекунем умри дарози пурбаракат хоҳонем брат батик наметонам ин дар бораи ки хондааиста дар бораи хича ки ягон кас история дада кас кадай некем я намуд ба алам хондааиста ки гӯш мекунид то охира гӯш карда натонистам қариб гирья кунам адаи репиш хайр дӯстони азиз ин буд барномаи реп ньюз бо шумо ман будам мунис агар ки хоҳед бисомон кор кардан ба рақамҳои зери видео будам муроҷиат кунед
Thank you.